салом алейкум тамошобинои азиз. Як хабари бениҳоят фаврӣ буд, барои аввал сразу видео кардам. Олбед маҳкам кунем телефона ҷуса. Телефона ҷамонам ки дастам ларзидеста. Ана салом алейкум тамошобинои азиз. Як бор дигар ҳамин ҳуҷҷатҳоро ҳамаша як пашка дар дарни ки фаромӯш накунам. ҳамин ҳуҷҷатҳоро ҳамаша як пашка дар дарни мошин фаромӯш мекунад. такси я бародари тоҷики худмон ай ноҳияи 5 свор кардаги будай ҳамин аппарат то Калхозобод овардай. Я пашка дар Калхозобод фуромадай, сумкаш аёдуш буромадай дар дари ҳамин такси. Ай таксира мебиё то Қирғана мебиё ба мебина ки сумка дар дари мошина. Мисол соҳиби ҳамин сумкара ҳамин ҳуҷҷатҳоро кадоме мешиноса? Гапш занен гӯен дар ин рақамҳои дар рӯи экран будаги занг зана биёи сумкаша ай дасти ҳамин бародар гира. Занг зана и бародар худаш мебара метия дар дасташ. дар дари сумка документҳои паспорт, загранпаспорти российскияй, калити хона будай, документҳои гудакош будай, митриска будай, диплом будай, аттестат будай. ҳамин як маҳшар ҳуҷҷат будай да хулоса. Ана кадоме мешиноса ҳамин апашкара ози ман дар инҷа сурат ном фамилияша менависонам. Номаш Нодирай, фамилияш бо аёдум ромад. ҳуҷҷатҳо ба номи кияй ман дар ҳамин ҷаҳоли ҳамаша менависонам, не ки ҳуҷҷатҳоро суратша монда наметавонам, барое ки ютуб, инстаграм правилаша мехелад ки паспорта нишонти короче видеоро маҳкам мекунанд. Барои аввал паспорту эро монда намешавад. ки ман номи ҳамин соҳибои ҳуҷҷатҳо дар инҷа менависонам. номи ҳамин апашка Нодира будай, таваллудаш 1995 бо фамилияша ёдум ромад. хулосан фамилияша менависонам дар ҳамин ҷа охирин. илтимос бародарое ки аз ноҳияи Калхозобод ҳастен, аз ноҳияи Панҷ ҳастен, ҳамин видеоро гирен дар группҳоатон рӯй кунем. ҳамин апашка или ай ноҳияи Панҷай, или ай ноҳияи Калхозобод, барое ки ай Панҷ свор шудагай омадагай дар Калхозобод фуромадагай. мақсад ҳамин ду ҷодайда ё дар Панҷа ё дар Калхозобод. барои ҳамин видеоро группҳоатон рӯй кунем. сера оно ҳастай ку группҳои маҳаллаотон ҳастай, группҳои шлоқу группаи ҳамсинфо ҳастай, хеле ватсапҳо группаоли ҳамин зур шудагай да. ватсап дар группаи қишлоқай, группаи районай, группи ҳамсинфоай зурай гирен дар ҳамин группҳо рӯй кунем. ана соҳиби ҳамин ҳуҷҷатҳоро пайдо кунанд. баъди инчунин бародарои азиз кадом нафаре ки дар шаҳри Санкт Петербург қарор дорем, ҳиҷома карданӣ бошен, агар ҳиҷома, фитабочка, массаҷ, гаймарид агар тавбат карданӣ бошен, барои тавбати гаймарид метро проспект Просвещений да улица Ҳошимини 14 да народный магазин айку медоне бачаҳои Питер хай медонан оҷро бисёрш. ҳамон народный магазин сеюм этажишда ҳиҷома кушода шудагай, ҳиҷомаи Таҷмед, номаш Таҷмедай. бародармон Мустоай дар ҳамонҷа хизмат мекунад ба мардуми тоҷики худмон. бениҳоят инсони хубай. хулоса кадомед ҳиҷома карданен, массаҷ, фитабочка гирифтанен, метавонед дар ин рақамҳои дар рӯи экран будаги оз дар инҷа рақамҳои телефонша мемонанд. дар ҳамин рақамҳои дар рӯи экран будаги занг занен, равен ҳиҷома гирен, фитабочка гирен. мисол як рӯзи хатноитон да дар хонаам бародаро хонаи худам да ҳоли сера оно мепурсен ки сар рӯ ҷазира чӣ кор медаӣ. стройка кор кардем, ҳамин ремонти хонама худам кардем. майда ламинат задесем нимиҷа. ламинат задесем. бош и бародар занг зад гуфт исмоилҷон срочно ҳамина гир вай ки я история ки я видео ки гуфт мақсад ҳамин одам касе боша биё неким ҳамин хонавои ҳама бисёр ҳаминаш ғамдод буракуш кор накара дасту ҳама дардманд шуд. ай дасти тақпақа гир ҷамъ ку Юсуфҷон, гир ҷамъ ку хона мегзарем бо ҷамъ ку. и короче сели ҳамин хел як қад рафтестай ҷои дарб ҳама хонаҳо ҳамин як гил як хел рафт. баъд и даро короче бе чӣ мегӯянд, бе обналичка бе чӣ намедонам таи дарода места ку беҳавай. хони мо ай ҳама хони бари болои қишлоқай охирон хона. ана муҷара рӯи дашт меган, рӯи дашт. он видеое ки ҳашари гандумдарав рафта будам ку ана мита рафта будам ана намехе. диден ина хони моро биненем.
اونجا هم قراره دوره ما آنم خیلی آنمون نوکی داشت آنم پشتی آنم تیپه رفته بودیم چی گندم داره کودک بودیم فقط به آنم راه میرفتیم اینم جا علف میوریم سیو میچینده میوریم در پشتی هم تیپه 5 گکتار زمین سیو داریم این سال جوره سال حاصل الحمدلله حاصل خوب شده این درخت های انسوی رو بینه دستی میبره نوده هاشون در زمین رسیده اینجا این دیوال و چیزای چپش دیگه که پیش خانه بود اینجا خانه بود چپش کردیم ازی این خانه بود با چند قبا اغل شد یک سال 2 سال بعد خانه با اغل رول اغل بازی کرد گو مولا میبستیم در درنش با چپش کردیم نه که توجیکستان گرم شده بود هوا گرمه قشلاق ما سالقینه جای ما سالقینه سیاتکی